бахшида ба истиқболи сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ҷалби ҷавонон ба варзиш дар деҳаи заркорон ҷамоати деҳоти ба номи мирзалӣ вайсов ноҳияи восе чемпионати ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол доир гардид. дар ин мусобиқа волейболбозон аз шаҳрҳои душанбе суғду бохтар кӯлоб ноҳияҳои турсунзода ҷамъ 16 дастаҳои беҳтарини ҷумҳурӣ ширкат варзиданд. дар майдон устодони варзиши тоҷикистон беҳтарин волейболбозони тоҷикистон рафти бозиҳоро мухлисони бозии волейбол бо завқи баланд тамошо намуда ҳар як маҳорати устодони варзишро бо кафкубиҳо истиқбол гирифтанд. дар ҳамин чорабини имрӯза дар варзиши ҳамин рӯза дастаҳои бохтар аз шаҳри душанбе 3 даста, аз ноҳияи турсунзода 2 даста, аз ноҳияи Панҷ, аз ноҳияи Шоробод ва 2 даста аз ноҳияи Восеву, аз Ховалнегу, аз шаҳри Кӯлоб дар инҷо қуввазмоӣ карда истоданд. мақсади асосии гузаронидани чорабинӣ ин дӯстӣ пайдо кардан дар байни тамоми варзишгарон дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки мо ҳамин мусобиқаро барои он гузаронида истодем, ки бигузор ки ноҳияҳои дигар аз ҳамин мусобиқаи мо нигоҳ карда дар ҳамин фасли баҳор ҳамин мусобиқаро гузаронанд. ин мусобиқа умуман гуфтан мумкин аст, ки ба ғайр аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар ягон ҷумҳурии дигар ҳамин мисол президенташ нагуфтааст, ки рӯзҳои шанбе рӯзи мусобиқа шавад, мусобиқаи вай шавад, рӯзи варзиш шавад. ин бо ифтихору бо дастгириву бо супоришу бо маслиҳатҳои ҷаноби олӣ ҳар рӯзи шанбе ҳамин мусобиқаҳои варзишӣ баргузор мегарданд. дар ҷамъбасти чемпионат аз номи мактаби варзишии ноҳияи восе ғолибон ва бозингарони беҳтарин бо тӯҳфаҳои молӣ ва сипосномаҳо қадр карда шуданд.